Салом бачо, шумо дар канали Майдон ТГ қарор доред ва барандааш ман Мирзоёр Гаюров. Лионел Месси интервюи калон дод ба машҳуртарин газетаи испанӣ Марка. Дар он ҷо ӯ ба саволҳои шавқовар ҷавоб дод дар бораи тӯпи тиллоӣ, рақобат бо Роналдо, баргаштаи Неймар ба Барселона ва дигар саволҳои муҳим. чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, рӯзи 29 декабр ду дастаи пурқувваттарини Англия, Ливерпул ва Арсенал боз доранд. Дар ин бозӣ шумо метавонед хуб пул кор кунед. Компанияи букмекерӣ 1xbet ба ғолиб шудани Ливерпул боварӣ дорад. Якмуш бозӣ дар стадиони Ливерпул ай, дуюмиш Ливерпул беҳтарин ҳамлагарон доранд. Барои ҳамин ман дар Ливерпул хоҳ мекунам. аз шумо боша интихобатонро худатон кунед. Ссилкаш дар описание. ман фикр намекунам ки ин трансфер амалӣ мегарда, вале ман мехостум ки Неймар баргарда. ӯ муҳим буд ҳам дар майдон ва ҳам дар раздевалка. мо дӯстем, бо ҳам вақтҳои ҳам хуб ва ҳам бад гузарондагем. барои ӯ тарки даста кардан хело мушкил аст. барое ки ПСЖ намехоҳад ин тавр бозингара айдастия. маълум аст ки мо ёд кардесем Иньестара ҳам дар майдон ва ҳам берун аз ӯ. бо Андрес мо бисёр трофейҳоро бурдем. ӯ ба мо намерасад. бисёр хуб мешавад агар ғолиби ин турнир шавем. чӣ хеле ки дар аввали сезон гуфта будам, Лигаи Чемпионҳо барои мо ҳамавақт дар ҷои аввал аст. албатта мехоҳем боз Кубки Лигаи Чемпионҳоро тори сар кунем. ин беҳтарин турнир аст ва дар ин ҷо ҳама мехоҳанд ғолиб шаванд. мефаҳмидам ки дар ин сезон ман шанси биридани тӯби тиллоиро надорам. ман номҳои довталаборо фаҳмидам ва медонистам ки мобайни ваёда ман нестам ва ҳатто интизорам набудам чандум ҷора гирифтам, чорум ё панҷум. вақте фаҳмидам, ҳайронам нашидам. дар аввали сезон ман гуфта будам ки Реал дастаи сахт аст, яке аз беҳтарин дар ҷаҳон. онҳо бисёр бозингарони хуб доранд, вале бо Криштиано сахттар буданд. Роналдо бисёр гол мезад ва бисёр момент месохт дар майдон. боварӣ дорам ки Реал пушаймон аст аз сар додани Роналдо ба Ювентус. вақтҳои мо бо Криштиано дар як лига бозӣ мекардем ва ҳар вақте кӯшиш мекардем ҳамдигаримона бигзарем, беҳтарин вақтҳо буд. ин беҳтарин рақобат буд. ҳар як тамон кӯшиш мекард аз ҳамдигар беҳтар бошем. фикр мекунам ки ҳаловати бисёр аз ин рақобат тамошобинони Ла Лига мегирифтанд. ба ман тағйирот дар кор нест. ман дар беҳтарин дастаи ҷаҳон бозӣ дорам. ҳар сол дар пеши худам нишона мегузорам ва ваёра кӯшиш мекунам иҷро кунам. муҳим нест даста ё лигара иваз кунӣ барои нишонаҳои нав. ман дар хонам қарор дорам, дар беҳтарин дастаи ҷаҳон. сабаби тарк кардана намебинам. раҳмат барои диққататон. дар канал обуна шавед агар нашида бошед. видеои оянда ба наздикӣ мебарояд. хайр.